салом мухлисони дастаи Барселона муҳофизатгар Рональд Араухо ҷароҳат бардоштааст ва шояд дар Эл Класико бозӣ намекунад. Дастаи Ньюкасли Англия хоҳиши гузариши Климан Ланглеро дорад. Фондҳои маблағгузорӣ барои харидани Холланд ба Барселона кӯмак пешниҳод доранд. Лионел Месси дар бораи фаворитҳои Лигаи Чемпионон сухан гуфта, номи Реалро ҳам гирифт, вале аз Барселона ҳатто ёд накард. Дар бораи ин хабарҳо бароятон имрӯз пурра маълумот пешкаш менамоем. кам нафароне ҳастанд ки бозиҳои тимҳои Амрикои Ҷанубиро тамошо кунанд барои он ки ин рақобатҳо дар бевақти шаб баргузор мегарданд. Аммо бозиҳое ки имшаб мегузарад набояд онҳоро пушти сар кард. Бразилия бо Уругвай рақобат мебандад, Аргентина бошад бо Перу. Барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо дӯстони мо аз 1x коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ соҳиби $100 бонус гарданд. Ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. муҳофизатгари Барселона ва мунтахаби Уругвай дар бозӣ бо мунтахаби Аргентина ҷароҳат бардошта дар дақиқаи 73-ми бозӣ ӯро иваз намуданд. Бо сабаби лат хӯрдани рони пояш тайбон пешгӯӣ карданд ки эҳтимолан ӯ 2 ҳафта ворди майдон шуда наметавонад ва дар бозии Эл Класико бо Реали Мадрид иштирок намекунад. хотиррасно мекунем ки бозии Эл Класико рӯзи 24 октябр дар майдони Барселона баргузор мегардад. Дар ду бозии навбатии душвор бо Валенсия ва Реал Мадрид ҳамин мушкилӣ фақат намерасид. оқибати танаффусҳо барои дастаҳои мунтахаб доимо ҳамин аст, вале чизи дигареро бояд қайд намуд ки мушакҳои футболбозони ҳозираи Барселона зиёд ҷароҳат бардошта истоданд. ё мушкилӣ дар тамринҳои пеш аз мавсим аст ки онҳоро мураббиён дуруст омода карда наметавонанд, ё ки дар тайбони Барселона ки ҳатто муолиҷаи мушакҳоро бар уҳда гирифта наметавонанд. фикр мекунам мушкилӣ дар ҳар дуи онҳо аст, зеро Каутино ҳангоми дар Бавария буданаш ба қавли маъмул качок гашта буд. дар Барса бошад боз ҷароҳат бардоштааст, аммо ин ҳам баҳонаи тайёри дигар барои Куман шуд. пешакӣ аллаки мо инро медонем. акнун Френки де Йонг тайёрӣ мебинад барои Араухоро иваз кардан, зеро ба фикри Куман мо дигар муҳофизатгари ивазкунанда надорем ку. дастаи Ньюкасли Англия ки айни ҳол шоҳзодаи Арабистони Саудӣ ва яке аз бойтарин шахсиятҳои дунё харидориаш кардааст, мақсади харҷи зиёд карданро дар равзанаи трансферӣ надорад, вале зимистон мехоҳад дастаро бо муҳофизатгари Барселона Климан Лангле пурқувват созад. худи Лангле ба ин овозҳо ҷавоб нагуфтааст ва ҳоло маълум нест ки ӯ ин пешниҳодҳоро мепазирад ё ин ки дар Барселона боқӣ мемонад. ба дастаи Ньюкасл айни ҳол ягон топ бозингар ҳатто фикри гузариш карданро намекунад, зеро барои топ клуб шуданаш накам аз 4 сол лозим меояд. баъдан Ньюкасл мисли Лондону, Манчестеру, Парижу, Милан дар қатори шаҳрҳои маъруфтарини Аврупо ҷой надорад ва ин ҳам барои зиндагии истораҳои футбол аҳамияти калон дорад. барои ҳамин онҳо аз бозингарони сатҳ шумиёна сохтани дастаро оғоз мекунанд. барои Лангле Барса ягон маблағи калонро ҳам интизор нашавад, зеро мувофиқи ферплей онҳо зуд маблағи зиёд харҷ карда наметавонанд. мо имконияти таҳфифи як ҷамъи якро истифода бурдан дорем. Климан Ланглеро харид кунед, Самуэл Умтити ройгон ба шумо тӯҳфа мегардад. фондҳои маблағгузорӣ пешниҳод доранд ки барои харидани Эрлинг Холланд аз дастаи Боруссияи Дормунд ба Барселона кӯмак намоянд. мушкили асосии трансфери Холланд маоши гарон талаб кардани футболбоз мебошад. Реал Мадрид ва ПСЖ низ хоҳиши трансфери Холландро доранд, аммо бартарияти Барселона нисбати ин дастаҳо дар он аст ки дар Барселона Холланд симову ситораи асосии даста мегардад ва дар байни дигар бозингарон аҳамияти калон хоҳад дошт. дар дастаҳои номбурда бошад ӯ яке аз ситораҳо маҳсуб шуда, ҳеҷ кас ба ӯ кафолати лидер буданро намедиҳад. аввал ин ки ҳатто маоши гаронтаринро дар Ла Лига Эрлинг Холланд талаб кунад, барои Барселона ин монеа бояд набошад. Эрлинг барои Барса дар 10 соли оянда нақши муҳимтаринро мебозад. аз оне ки ба Каутинову, Умтитиву, Дембелеву дигар бозингарони говҷӯш ки дар як мавсим 10 бозӣ карда маоши 1000 бозиро мегиранд, Холланд арзандаи маоши ҳамаи онҳо дар якҷоягӣ мебошад. дар равзанаи трансферии зимистона кадом бозингаре ки арзандаи маоши гарон нест, бо кадом маблағе ки набошад ба фурӯш гузоранд, зеро Барселона имкони хариди Холландро ба маблағи 75 миллион евро дорад. то замоне ки як ноли дигар дар шартномааш илова накарданд, Барселона бояд фурсатро аз даст надиҳад, вагарна бо Люк де Йонг ҳатто қаҳрамони сегунда шудан низ шубҳанок аст. ҳамлагари ПСЖ Лионел Месси дастаҳои фаворити Лигаи Чемпионҳоро номбар кард. ӯ гуфт ки фаворитҳои асосии ин мусобиқот ПСЖ ва Манчестер Сити мебошад. ин ду даста айни замон пурқувваттарин дастаҳои Аврупо ба ҳисоб мераванд. дастаи Реал Мадридро низ бояд аз рӯйхати фаворитҳо хат назанем, ҳарчанд ки натиҷаҳои охири онҳо қаноатбахш нестанд, вале ман ягон шубҳа надорам ки Реал Мадрид мисли пештара барои тамоми унвонҳои қаҳрамонӣ мубориза мебарад. дастаи Баварияро низ дар ин қатор шомил кардан имкон дорад, аммо бо ПСЖ ва Манчестер
Сити дигар ягон даста ҳатто баробар шуда наметавонад, гуфт Лео. Месси бо ин суханонаш Барселонаро ошкоро пас зад. Медонам ки бо ин ҳолу аҳволе ки Барселона дорад, Месси дар шумори фаворитҳо агар Барсаро ҷой медод, чунин менамуд ки гӯё Мазомбик метавонад чемпиони ҷаҳон гардад. Вале ӯ легендаи Барселона аст ва метавонист ақаллан номи Барселонаро гирад ки барои бозингарони ҳозираи даста суханони легенда як нерӯву тавоноӣ бахшад. Аммо ӯ фақат ПСЖ, Манчестер Сити ва Реалро таъриф кард ва инам бошад пеш аз бозии Эл Класико. Ҳатто фаворитам не ҳадиақал дастгирӣ мекард, аламовар намебуд. Вале мо умедворем ки Барселона аз гурӯҳаш мебарояд ва ҳамин мавсим дар Ла Лига натиҷаҳои арзанда нишон медиҳад. Дар ҳама ҳолат мухлисони самимии Барселона бо Барса мемонанд. Ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.